Ассалом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам хуб ҳастед. Ҳозир боз ҳам паплинои дубайскиро хостум барои шумо нишон диҳам. Бенигиноша аз ино ма видео кардагӣ будам, намедонам як ҳафта пеш тақрибан нигиндорош буд ва духтарако бисёр хоҳиш карданд ки агар бенигинош бошад нишон диҳед. Марҳамат, имрӯз пайдо кардем ва пешниҳоди шумо мегардад 130 сомон 3 метраш бо арзон мешавад. Агар имсол чандта гиред бо арзон мешава. Бисёр хушрӯ, мулоим, пиллагӣ. На пиллагӣ? На. Марҳамат, пиллагӣ дубайский. Ана ин намудаш бо ҳастай. Дубайский ам, марҳамат, сабз заминашу. Гулои ам хе гулчои фасони оранжеви дора. Беҳад яркий фасон метова. Ҳозир ино сангоша бизана, на? Санги дизайн бо ма шумода нишон метиҳам. Вайошам хушрӯ. Инашам ҳамин нарха? Бо арзон меша агар чандта гиред дӯстони азиз. Метавонед ки нависед. Беҳад рангаш фасон, хичам ғавз. Ин аз наздик. Дубайский инам. Баъд ҳаст аз ана ин гул. Ям беҳад паплини хушрӯ ғавзай. И бо тамоман ғавзай. И гули новинка. Ира бори аввал ма видео карда истам, а? Бори навин нав. Сифаташ фарқ кунанда. Хе аз дури бо видеора ма чира паплина ба навор гирам. Шумо бо пратар тамошо кунед. Инашам ҳам хелая нархаш 130 сомон. Ин аз наздик бинед беҳад бо инаш ғавзай паплинаш. Бисёр менависанд ки паплинои хушрӯам нишон диҳед. Марҳамат, ина новинка. Бори аввал ма пешниҳоди шумо мегардонам. Инора сангои майдашам нишон метиҳам дизайнерский. Бо бинед ки чӣ хел сангати хушрӯ омадагиай. Марҳамат, тамошо кунед. Иҷада сангдорш. Ду намуд санг задагиай. Кабуд ва зард. Беҳад сангои хушрӯ. ҳозир якташа хушрӯтар нишон метиҳам. Бо аҷоиб блеск дора сангош. Ина афсус ки камерада ҳамаи ҳамин блеску ҳамаи ҳамин ранго хушрӯ нишон наметиҳад, вале дар асл фасонай. Нархошон дӯстони азиз, сангдори майдаш, санги дизайн, як либосуш 180 сомон. Ин нархи ҳозирай, ай намедонам ояндада ё қимат мешава ё арзон мешава, иш номаълум. Метавонед ҳозир дархост кунед, доставка дорем. ҳаст аз ана ин гул. И гули фасонишам евростил, ранги зард бо сиёҳу коричневи як ҷоя шидагия. Квадратик фасон. Инам дубайский, а? Паплини дубайский меган ирам. Набинед ғавсак. و کمتر ارزان ترک است. صفاتش خودش معلومه. خیلی که بیزه بکر رنگ یورا بینش خیلی خوشوار و غوص ماتریالش خوبه نمید و اون که رنگش میروه و پیش خیلی رنگش بیزه بکر خودش خبینه چقدر خوشرو غوص. حاضر سنگدارشم یک مرتبه نشان میتیه. شما میتوانید که با پرراتر سنگدارشم تماشا کنید. марҳамат, сангдорш нархи ям хела 180 сомон нархи ҳозираш. Ояндада номаълум ки арзон мешава ё баръакс қимат мешава. Дубайский дӯстони азиз ва сангчои майдаи дизайн дорад. Бинед. Блескш наметова видеода. Марҳамат, бо хушрӯтарак бинед, сангош ҳамаш пурая. سنگی оригинал блескш метавонед аз бе санг дархост кунед, метавонед сангдор. ҳанамин буд новинкаҳои имрӯза ки ма пешниҳоди шумо гардондум. то охира тамошо кунед. Якчанд чиз дигарам нишон метиҳам, шояд ки дар кор бошад.